бузургтарин ислоҳотчӣ инсониятро аз гумроҳиву дурӯғ ва аз ақибмонию ваҳшиёна наҷот дод. бузургии даъвати он касро фаҳмиданд. оё ман ба ту нагуфта будам ки ғамгин мабош, зеро Аллоҳ ҳамроҳи мост. дар охир арабҳои имрӯза низ чӣ гунае ки мусалмонони аввалин вазъи худро ислоҳ карда буданд, вазъи худро ислоҳ хоҳанд кард. роҳбарони араб ба ҷамомат шитофтанд. онҳо барои бастани шартномае ки барои онҳо муҳим буд, омодагӣ медиданд. дар байни онҳо баҳсу муноқишаҳо авҷ мегирифт. тӯфони гуфтугӯ ва муколама бархост ки бо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки сабаби ин қадар хавотирии онҳо гаштааст, чӣ кор хоҳанд кард. бузургии даъвати он касро фаҳмиданд. эҳсос карданд ки нури дини нав гумроҳии онҳоро чӣ гуна нобуд мекунад, чӣ гуна оташи ҳақиқат дурӯғҳои онҳоро месӯзонад. агар онҳо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро ба ҳолаш гузоранд, кори онҳо тамом мешавад. дар сурати беэҳтиётӣ амволи худро аз даст медиҳанд. барои ҳамин аз лабони онҳо бадӣ мебаромад. даҳони онҳо аз алангаи оташ пур буд. сипас оид ба амалҳои минбаъда нақшаи хабисе кашиданд. танҳо барои халос шудан аз даҳшати худ омода буданд ки қурбонӣ кунанд. аввалин касе ки тайёр буд худро ба алангаи оташ партояд, Абуҷаҳл буд. зеро ӯ аз ҳама бештар метарсид ки шӯҳраташ аз даст меравад. вай дар маҷлис бархост ва гуфт ки хашми ӯ танҳо вақте ором мешавад ки онҳо ба кори Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам хотима бахшанд. сипас пешниҳод кард ки аз ҳар қабила ҷавонеро интихоб мекунад, то ҳама дар назди дари хонаи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мунтазир шаванд ва вақте ки ӯ берун меояд, дар як вақт бо шамшер ӯро бизананд. ҳамин тавр мувофиқи фаҳмиши ӯ, хусумати хунбаҳо дар байни ҳамаи қабилаҳо пароканда хоҳад шуд ва аз касе қасос гирифта намешавад. ҳамин ки суханронии хашмгинонаи Абуҷаҳл ба охир расид, мардуми толор ҳама нидои хурсандӣ бароварданд, зеро онҳо фикреро ки кайҳо боз дар ҷустуҷӯяш буданд, дарёб карданд. иштироккунандагони маҷлис ин фикрро тарафдорӣ карда пароканда шуданд. ҷавонони интихобшуда бо шамшер ба хонаи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам рафтанд. аммо ба Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ваҳӣ омад ва он кас дар бораи тавъиа огоҳ шуданд. ба Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам амр шуда буд ки ба қалъаи ислом ба сӯи ансориҳо ҳиҷрат кунанд, ки дар он ҷо дин қувват хоҳад гирифт, то роҳро барои тамоми ҷаҳон мунаввар созад. Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар нимаи охири шаб аз бистари хеш бархоста як каф хок гирифтанд ва ба сӯи ҷавононе ки ӯро интизор буданд, баромада онро ба сари онҳо пошиданд. аз ин рӯ ба онҳо хоб ғалаба карда ва онҳо хоб рафтанд. пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам аз миёни онҳо қадамзада шитобон ба назди дӯсташон Абубакр рафтанд ва онҳо якҷоя ба сӯи Мадина раҳсипор гаштанд. ҷавонон танҳо саҳар аз хоб бедор шуданд ва фаҳмиданд ки аз ҳад зиёд хоб рафтанд. онҳо фавран ба хона даромада дар бистари Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам Алиро диданд. саросимавор ба мушрикон хабар доданд ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам онҳоро тарк кардааст. роҳбарон далертарин арабҳоро ба назди худ даъват карданд ва онҳо ба кофтукоби ӯ ба миёни кӯҳҳо, теппаҳо ва водиҳо шитофтанд. онҳо касеро меҷустанд ки ҷуръат карда бо онҳо муқобилият карда буд. ташнаи буридани сари ӯ буданд, аммо орзуяшон амалӣ нашуд. пас аз кӯшишҳои тӯлонии ҷустуҷӯи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам онҳо ноумед шуданд. чанд маротиба изи пои онҳоро пайдо карданд, аммо ба ҳар ҳол натавонистанд ки фирориёнро дарёб кунанд. мушрикон аз болои ғоре гузаштанд ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамроҳи дӯсташ паноҳ бурда буданд.
худованд макри онҳоро бар зидди худи онҳо гардонид. муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба таъқибкунандагон хеле наздик буданд, аммо худованд он касро наҷот дод. ҳамин ки садои таъқибкунандагон пас шуд, онҳо аз чашм нопадид шуданд. муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба дӯсташон гуфтанд: оё ман ба ту нагуфта будам ки ғамгин мабош, зеро Аллоҳ ҳамроҳи мост. дар дили ин ду дӯст аз тарсу ҳарос зарраи боқӣ намонда буд. онҳо баҳри амнияти худ асло ғамгин намешуданд. ҳамин тавр аз дур қалъаи мусалмонон шаҳри ансорон намудор шуд ва аз он тараф сурудҳо бар гӯш мерасид. хурсандии мардуми Мадина ҳадду канор надошт. муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва салламро бо нақораҳову шодмонӣ пешвоз гирифтанд. дили одамон аз эҳсосот пур шуда буд ва онҳо нашид месуруданд. моҳ бар моҳ тулӯъ кард. муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам қарор карданд ки дар ҷое ки шутури худ фуруд ояд, он ҷо маскан мекунад. сипас дарҳол ба бунёди ҷалол ва бузургии арабҳо шурӯъ карданд. муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам навниҳоли динро шинонданд ва дарахти пурқувватеро парвариш карданд ки меваҳои он дар тӯли асрҳо ба мусалмонон ва тамоми ҷаҳон фоида овард. бузургтарин ислоҳотчӣ инсониятро аз гумроҳиву дурӯғ ва аз ақибмонию ваҳшиёна наҷот дод. ӯ ҷаҳолатро сарнагун кард ва ба мардум адолат, дониш ва некӣ нишон дод. ӯ барои ҳама бемориҳо дору овард. ӯ бо Қурайш ҷанг кард, то он даме ки онҳо гумроҳӣ ва ҷаҳолатро тарк карда Қуръонро қабул карданд. арабҳои боқимондаро низ ба ҳақиқат ва нур даъват карданд. ҳиҷрат чунин меваҳоро ба бор овард. мо аз ёди ҳиҷрат шодӣ мекунем ва бузургтарин рӯзи таърихи худро ба ёд меорем. аз замони ҳиҷрӣ сар карда мусалмонон соҳиби дониш ва қудрат шуданд. сипас бори аввал парчами ислом барафрохта шуд ва ҷалоли мусалмонон дар тамоми ҷаҳон паҳн гашт. ҳиҷрат ба мо пирӯзии ҳақиқатро аз болои куфр хотиррасон кард. аз ҳамин сабаб мо бояд ин рӯйдоди бузургро ҳама вақт ёдовар шавем ва ҳатто онро ҳамчун бузургтарин дастоварди таърихи мусалмонон таҷлил кунем. бо сабаби ҳиҷрат ислом қалъа ва пуштибони қавӣ пайдо кард. бо туфайли ҳиҷрат арабҳои фарсуда шӯҳрат ва бузургӣ ба даст оварданд. аз ин рӯ ба ёд овардани ин воқеа дар ҳақиқат меарзад. дар охир арабҳои имрӯза низ чӣ гунае ки мусалмонони аввалин вазъи худро ислоҳ карда буданд, вазъи худро ислоҳ хоҳанд кард.